Ассалому алайкум бародаро. Имрӯз хостум барои шумо дар бораи клеткаҳо маълумот диҳам. Дар бораи клеткаи харгӯш ки чӣ тавр клеткаро сохтаанд дар кӯрай. баъзе бародаро баъд мепурсанд ки диюм этажа чӣ хекадаги ахлотошон дар чӣ мереза. ина бародаро яшикча кадаги ахлото пешобошон дар ҳамин мереза. ман бо ман тоза кадаги нестум барои сиёнка ки шумо бинед ки мақсад ахлотш дар ҷо мереза. тоза накада видео кардам. мақсади намхе яшикча мекунед такша тонка гирдиш рекая. ин вақте ки ахлот кишед мегиред мақсад мепартоед. ҳам хеле тагш боша. тагш намхе заминдай дар таг мереза. ай таг тоза мекунӣ мегирӣ ахлоташона. дуюмаш яшикча дорад. баъд барои клеткаи харгӯш ҳамин се тарафша чӣ мекунем? се тарафи клеткая фанер ё ки девор мекунем. се тарафа фанер ё девор мекунем. ана такша сетка мекунем. инами сеткая бозор кушонёнда мефурӯшанд. 1.5 метрш 2 метр ба фикрам 2 ба 1 буд 150 сум ҳамқа гирифта будам. ҳозир бо мумкин қиматаш дошт. инам клеткаҳо мешавад. намо дигашам ҳаста. ай бориктаракай ошам мешавад. не ки ина иё намешавад. иё ман аввал задам хайна маладиякуда мешавад ё задам и уже симш бисёр пусулоқ дора мехоям симш бори ки бада ина беҳад бори ки бада дар камера дам чӣ боша. хулоса бародаро инами сетка бори ки бадай намешавад. дораш я сим бори дора пусулоқай болошда. барои тагш намешавад. барои пара мешавад. барои инами дар пар зазанем пешида мешавад. нашод аён шуда намешавад тагшда. ина иш буромад рафт. инаи апаи ҳам ёяд. апаи намё. инаи додару хоҳарош. и апашон 5 моҳаштаги калифорнийский. дурохаяк басай сайр гашт. додарша шинох чи. инаи калифорнийскиё. калифорнийскиё 2 моҳа фурӯшиян. ягон кас харидор боша марҳамат нависи ватсапа. ана ки дар ёя пӯшидам қииндай камтар. уш рафт. хулас бародаро у сетка намеша. инами сетка бизанен мешавад барои тагш. барои харгӯшои инами калифорнийский средний вес 3 кило 4 кило мешаванд барои ҳамиё. барои харгӯшои вазбинаш бо намешавад. барои вазбинош инама чӣ кадагим река қатӣ кадагим. масалан барои ина фландер барои баран инайтара река қатӣ кунем хубе. зазор мемоне байнишда 1.5 сантиметр. ама катак шот шудаги 2 сантиметр 1.5 сантиметр кунем нормалне. инай фландер ба чош қатӣ абети рӯзда тихичасай хованамаш. инай радилкаш. хулас ина река қатӣ барои фландеро ва барои барано кунен мешавад. барано барое ки ай 5 кило зиёд вес мегирам. уже иёда река кунӣ хубе. ана калифорнийский иёда мешавад сетка қатӣ. неҷа баранай барано бачош. ина река қатӣ кадагимшона. такша река се тараф девол ё ки фанер боша пешиш сетка боша. клеткаи харгӯш бояд ҳамин хел бошада барое ки се тараф сетка набоша ки
сквозняк мешавад, харгӯш шамол мехӯрад, баъд касал мешавад. барои ҳамин ба ҳам кӯшиш кунед ки ҷои шамолпаноҳда бошад ва ҷошам соя бошад, афтоб набошад. ина ман мақсад кириша кардагим боло шуда, ина шифир мондагим ба баландтар, ай клетка 1 метр баландтар ки гармӣ назанашонада, ина у тарафша палатка кашидам, нашид гармӣ баъд дуст шо. мақсад ҷошон соя шавад. баъд ана инҷа пашақапак барои пашо часпак мегам. хулас инам хеле бародаро, аз бо инаи тарафша мебинем. инҷа ман аввал даи хеле сетка кардагим ростигап ки баъд нашид. ман ростигап хай фанер мемонам. ин фанер монду, фанер ҳамаша хурда тамом кардем. калифарниски хай хеле тоқат мекунам. калифарниски дас веси сабукай 3-4 кило тоқат мекунам. барано ки 4-5 кило зиёд мешаванд, ёда намеша. неда фанер мондаги будам, да фанера хойда ранги апилка кадаям мара. ин фанера мемонам барое ки почои намёра задаги буд. ин почоишо кам кам кабуд неми рангои кабуд мебинед, дору кадаги ма почоя мира. почои не ки нами ҳоли соз нашуда. нару мода ҳардаш яра шуда буда, ами бекардон буд, аввал бефанер буд, тагиш яра шуда буд. ина ин нар соз шид, дору кадамша янамуд спрей ай ҳаму кадамша карочи соз шидаги, ина иш соз шидаги. недам фанер мондагим, фанер ям нимша хурда, я нимша мақсад меша ки фанер монен, я нимша сетка. леки ай ҳама хубуш ҳаму река қатӣ кунен хубе барои харгӯшои реси вазбин. ина и клеткаи оҳанияи бародаро, клеткаи харидагии ма. и рости гап клеткаи давраи союзай, ям зур сохтагиам деэтажа. ҳозир хе фикр мекуне, хиёл мекуне ки ахлото ё да болои дигариш мезанан, леки фаъл несте. ҳозир ман қафоша бо барои шумо нишон метиҳам. ина бародаро қафош махсус тмк задагиам такжда. ина бологиш ахлотиш дар таа мезана, инҷа да мезана. ина ахлоташо мезана да иҷа сим қатӣ мекашӣ мегирӣ. неш кормошам резондаги да тарихтаги. ин пара ки ҷои зоиданша маҳкама ҳичи неста. ина параш ҷои ахлоташо мереза. ина тагиш да замин мереза. тагиш да замин мереза. и клеткара зур сохтагиам, уклон кадагиам, рӯ мезакиш да амҷа мереза, бо сими қатӣ мекашӣ мегирӣ. хулоса инам хеле бародаро, дар бораи клеткаҳо маълумоти мухтасарам боша гуфтем иншааллоҳ.